Салом, бинандагони азиз. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ манзуратон мекунем. Нахуст мурури кӯтоҳ ба сархати мавзӯи имрӯз, 23 декабр. Сокини деҳаи Сомониёни Исфара мегӯяд, дар пайи тирандозии дирӯза шишаҳои манзилаш шикаставу кӯдаконаш тарсиданд. Бедор карда, ҷои бехатар ба ин пишти вай бигирифтам, девол ба якташ. Бечора ҳама тарсида тарсида ҷошан мезда. Дар нишасти ҷамъбастии солона президенти Русия бори дигар аз кишварҳои ғарбӣ кафолати амниятӣ талаб кард. Ва харҷ аз кисае кӣ хоҳад буд? Ронандаҳои мусофирбари самти шимоли Тоҷикистон нархномаи нави ширкати АРС-ро нигаронкунанда меноманд. Қимат шуд, монда фарқаш нест. Мо мегирем, нарх аку мебардорем, ҳамин халқи бечоранда мефурӯшам. Шаби дирӯз манзили як сокини деҳаи Сомониёни Чоркӯи Исфара тирборон шуд. Мақомоти тоҷик то ҳанӯз дар ин бора расман тавзеҳот надодаанд ва маълум нест, кӣ ва барои чӣ манзили ин сокинро ҳадаф қарор додааст. Фарзон Муҳаммадӣ ба маҳалли ҳодиса рафт ва ин гузоришро таҳия намуд. Ба гуфтаи сокинони деҳаи марзии Сомониёни шаҳри Исфара, шаби дирӯз садои тирпаронӣ дар ин ҷо шунида шудааст. Сокинон мегӯянд, ба ҳавлии як ҳамдеҳашон аз ҷониби маҳаллаҳои қирғизнишин чанд тир ҳаво дода шуда ва оромии бошандагонро халалдор намудааст. Мақомоти ду кишвар то лаҳзаи сабти ин навор дар ин бора расман баёния нашр накардаанд, вале Зубайдулло Шомадов, сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара, рӯзи 23 декабр дар саҳфаи Фейсбукаш навишт, ки соатҳои 10-и шаби гузашта хонаи истиқоматии сокини деҳаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ Муҳаммадҷон Довудов ҳадафи тирандозӣ қарор гирифтааст. Ба навиштаи Шомадов, бар асари ин тирпаронӣ шишаҳои манзили истиқоматии ин сокини ҷамоати Чоркӯҳ шикаста, тир то ба ҷои хоб ва деворҳои хона бархӯрдааст. Мо барои таҳқиқи ин ҳодиса ба деҳаи Сомониён омадем ва аз соҳиби ин ҳавлӣ асли воқеаро пурсон шудем. Ҳамин якумаш замин бизад, дуюмаш аллакай рӯи ман ба рост шудагӣ. Бачам тир пеш мана бедор кард, ки ҳамин рафта шарақ кард, девол бизад, ҳамин ҷои хоби ман бизад. Дига ин бачаҳои кӯдакҳои майда хоб буданд, бедор карда, ҷои бехатар ба ин пишти вай бигирифтам, девол ба якташ. Бечора ҳама тарсида тарсида ҷошан мезда. Маълум нест, ки тирпаронӣ ба сӯи манзили зисти ин сокини Чоркӯҳ аз сӯи кӣ сурат гирифтааст, вале ҳавлии ӯ бо сокинони Қирғизистон девор ба девор ҷойгир шудааст. Ҷониби Қирғизистон дар ин робита ҳанӯз маълумот надодааст. Бояд зикр кард, ки дар муноқишаи моҳи апрел низ хонаи ин сокини деҳаи Сомониён аз тарафи сокинони Кӯктоши Бодканд ба коми оташ рафта, бо кӯмаки мақомот аз нав бунёд гардида буд. 2 моҳи пеш низ чор сар говаш гум шуда ва мақомоти интизомии Тоҷикистон пас аз чанд рӯз аз минтақаи қирғизнишин дарёфта, бозпас гардонда буданд. Дар пайи ҳодисаи дирӯза мақомоти қудратии Тоҷикистон дар якҷойгии мақомоти ин ҳамсоя кишвар ба омӯзиши ҳолат пардохта ва ваъда доданд, ки гунаҳгорро ҷазо хоҳанд дод. Имрӯз дар деҳаи марзӣ оромӣ ҳукмфармо аст ва чанде аз сокинон мегӯянд, ҳодисаи дишаб онҳоро нигарон кардааст. Гуфтам, ку шаб сап сапе рӯ шуд, меҷамо ба хоб омдагиш не шиште. Тарсидетона? Метарсидия. Ҳар шаб садои тир мешавад ҳамин гирду гӯшаҳо. Кун кӯдако майда метарсад. Ман хеста мебиром, мақомоти милитсия, ин диге погран ҳама ба ман рафта мегӯм, ки бохабар шуветон, ҳамин хел пеши мо тир паронса. Ҳавай сага паронсаз, мегӯм, саг охир сага мепарон меша. Аввал моро огоҳ кунад, бачаҳои мо метарсад майда. Дар раёсати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар Суғд рӯзи 23 декабр ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҷонибҳо паси мизи музокира нишастанд ва натиҷаҳои он дар расонаҳои давлатӣ нашр хоҳад шуд. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970 километр марзи муштарак дорад, ки ҳамагӣ 519 километри он аломатгузорӣ шудааст. Ба далели мушаххас набудан ва аломатгузорӣ нашудани марз, байни сокинони наздимарзии ду кишвар бо баҳонаҳои гуногун низоъ сар мезанад. Дар охири низоъ, ки рӯзҳои 28 апрел то 1 майи соли ҷорӣ рух дод, 36 шаҳрванди Қирғизистон ва 19 шаҳрванди Тоҷикистон кушта шудаву аз ду ҷониб бештар аз 200 кас маҷрӯҳ гардид. Ду ҷониб якдигарро дар сар задани низоъ гунаҳкор донистанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз деҳаи марзии Сомониёни шаҳри Исфара. Дар зимн, рӯзи гузашта дар марзи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд бо ноҳияи Лайлаки вилояти Бодкан низ тирандозӣ сурат гирифт. Тафсилотро, бинандагони азиз, метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ пайдо намоед. Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, дар нишасти солонаи хабарияш дар Москав аз фаъолиятҳои ҳукумат дар самти рушди иқтисодӣ, мубориза бо COVID-19 ситоиш кард. Нишаст дар замоне сурат мегирад, ки суолҳо дар бораи сафарбарии нерӯҳои зиёди Русия ба марзи Украина бештар мешавад ва таниш байни ду кишвар авҷ мегирад. Мирзонаби Холиқзод гузориш дорад. Нишасти хабарӣ саъй кард, ки нишон бидиҳад, талошҳои ҳукуматаш дар Русия барои мубориза бо пандемия натиҷа медиҳад ва иқтисод дар роҳи дуруст ҳаракат мекунад. Ӯ аз мардум хост, ки ваксина бигиранд. Ба мо зарур аст, масунияти оммавӣ ҳосил шавад, то 80% ваксина бигиранд ва умедворам, соли оянда ё то поёни чоряки аввал ва ё чоряки дуввум ба ин ҷо мерасем. Русия мисли кишварҳои дигар дасту по мезанад, ки пеши роҳи паҳн шудани ковид-19 бигирад, аммо бемайлии мардум аз ваксинзанӣ монеи ин кор шудааст. Ҳоло камтар аз 50 дарсади аҳолии 146 миллион нафарии Русия ваксина гирифтанд, ҳарчанд кишвар пештар аз ҳама истифодаи ваксинаро дар ҷаҳон иҷоза дод. Коронавирус то ҳол дар Русия ба бештар аз 10 миллион нафар сироят карда ва 300 ҳазор нафарро куштааст. Нишасти хабарии солонаи Владимир Путин аз пеш ва бисёр эҳтиёткорона омода шудааст ва онро як талоше барои тасаллути ӯ дар сиёсат дар Русия медонанд. Нишасти хабарӣ дар замоне сурат мегирад, ки Русия нерӯҳои зиёдеро ба сарҳади Украина сафарбар кардааст ва кишварҳои ғарбӣ нигаронанд, ки Москав нияти ҳамла ба ҳамсоя кишварашро дорад. Амрико, Украина ва НАТО аз фиристодани тақрибан 100 ҳазор сарбоз ба наздикии нимҷазирии Қирим изҳори нигаронӣ карданд, ки Русия онро аз Украина гирифта, ба қаламраваш ҳамроҳ кард. Владимир Путин дар ин нишаст гуфт, Русия аз кишварҳои ғарб замонат мехоҳад, ки Украина ҳеҷ гоҳ узви НАТО намешавад. Ҳукуматҳои Амрико ва Русия гуфтанд, ки моҳи оянда дар бораи масоили амниятӣ гуфтугӯ мекунанд. Владимир Путин дар ин нишаст ҳамчунин аз кори сохтмончон ситоиш карда гуфт, соли ҷорӣ дар бахши бунёди манзил ба нишондиҳандаҳои рекордӣ ноил гардид. Дар айни замон Путин дар бораи шароити кор дар сохтмон ёдовар нашуд. Аксари кулли муҳоҷирон аз ҷамоҳири собиқ Шӯравӣ ва ба вижа Осиёи Марказӣ дар бахши сохтмон кор мекунанд. Ҳар сол даҳҳо муҳоҷири тоҷик дар пайи риоя нашудани қоидаҳои бехатарӣ ҷони худро аз даст медиҳанд ва ё маъюб мешаванд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Пас аз як рӯзи расонаӣ шудани тасмими боло бурдани нархи хизматрасониҳои ширкати АйРС дар роҳи Душанбе Чаноқ, нахустин вокунишҳо аз ронандаҳои мусофиркаши ин масир садо медиҳад. Дар нархномаи ширкат дида мешавад, ки қиматҳо дар соли оянда аз 50 то 70% зиёд шуданд. Сокинон ҳамеша аз хизматрасонии ин ширкат норозӣ буданд ва бе пешниҳоди роҳи алтернативӣ пулакӣ кардани ягона роҳ ба шимоли кишварро ғайриқобили қабул медонанд. Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин назари ронандагонро дар мавриди нархномаи нав пурсиданд. Хабари афзоиши нархи хизматрасониҳои ширкати Айрес, ки масъули нигаҳдории роҳи Душанбе Чаноқ аст, ронандаҳоро нигарон кардааст. Ин ширкат бо нашри як хабарномаи расмӣ гуфтааст, ҳукумат пешниҳоди онҳоро барои боло бурдани нархи хизматрасонӣ қабул кард. Он аз 1 январи соли оянда ба иҷро медарояд, тасмиме ки ба қавли ронандаҳо мушкили онҳоро бештар мекунад. Масалан, мо ҳаминҷа то Хуҷанд равем, 55 сомон тарозупулимон мешавад. Бо гуфтесиян, ки мақсад якум қимат мешавад, авайда камтарак мода душвор мешавад. Барои клиент мебиёд, мо клиента 200 мегӯем ва намефаҳмам моя мақсад. Роҳкироам агар мо ҳам қимат кунем, ака, мода туғрӣ намегира охи. Бархе ронандаҳо бар инанд, ки сифати роҳ дар муқоиса ба солҳои пеш беҳтар шудааст ва онҳо низ корҳои ширкати Айресро мебинанд, вале қимати нархномаҳо нигаронкунанда аст. Солҳои пеш азобе ки ё дар инҷа буд, дар ягон ҷо набуд. Ҳозир ана, шукри Худо, ҳамаш хуба, не ки анаминоро бардора. Роҳ отлично, мо ҳичи намегӯем, сумша метем, мерем, мебием. Қимат шуд, монда фарқаш нест, мо мегирем, нархаку мебардорем, ҳамин халқи бечоранда мефурӯдам. Ронандаҳо таъкид намуданд, ки масъалаи тасмими афзоиши хизматрасониҳои ширкати Айрес бозбинӣ шавад ё харҷҳои дигари онҳо барои мусофиркашонӣ кам карда шавад. Налог меспорем, лицензия дорем, пули ина меспорем, пули путевка меспорем, патент меспорем, баллон мехарем, масла мехарем. Ҳамаи расходҳоро мо агар ҳисоб кунем, барои мо ҳеҷ намешавад. Дар нархномаи ширкат дида мешавад, ки афзоиши нархҳо аз 50 то 70% пешбинӣ шудааст. Аз намояндагони ширкати Айрес касе ҳозир нашуд, ки дар рӯ ба рӯи дурбини Радиои Озодӣ суҳбат кунад. Онҳо таъкид намуданд, ки мавқеи расмии онҳоро аз хабарномаи расмиашон, ки нашр кардаанд, метавон дарёфт кард. Намояндагони ширкат далели афзоиши нархи хизматрасониашонро ба паёмадҳои буҳрони ҷаҳонии молиявии солҳои ахир рабт дода мегӯянд, буҳрони молӣ дар баробари дигар субъектҳо ба фаъолияти филиали ширкат низ таъсири манфӣ расонида истодааст. Дар хабарномаи расмии ин ширкат гуфта шудааст, ки тамоми техникаву таҷҳизотро аз хориҷи кишвар бо доллари амрикоӣ мехаранд ва беқубур шудани пули миллӣ нисбат ба доллари амрикоӣ вазъро дигар кардааст ва ширкат маоши беш аз 800 корманди худро боло бурда наметавонад. Иқтисоддонҳо бар ин назаранд, ки афзоиши нархномаҳо аз сӯи ширкати Айрес ба табодули молу коло, афзоиши нархи молу маҳсулот низ дар бозорҳо таъсир мегузорад. Ширкати Айрес, ки мутасаддии нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар роҳи Душанбе Чаноқ аст, соли 2009 дар минтақаи офшорҳои Вирҷинияи Бритониё сабти ном шудааст. Моликони асосии ширкат то ба ҳол барои ҷомеаи Тоҷикистон рӯшан нест ва чунин норӯшанӣ борҳо мавриди интиқодҳо қарор гирифтааст. Дар шароите ки дар Тоҷикистон маҳдудияти ғайрирасмии нерӯи барқ ҷорист, талаботи сокинон ба ангишт бештар шудааст. Ҳукумат дастур додааст, ки дар фасли сармо барои таъмини аҳолӣ бо ангишт ярмаркаи фурӯши ин нави маҳсулот роҳандозӣ гардад. Дар шаҳри Кӯлоб аз пайи иҷрои ин супориш шуданд. Маҳмудҷон Раҳматзода мавзӯъро пайгирӣ намуд. Корвони мошинҳои ангишт ба Кӯлоб меоянд, то нархи онро поин баранд. То оварда шудани ангишт нархи он дар Кӯлоб аз 2 сомон болотар буд. Ҳоло нархи он 80 дирам арзиш дорад. Аз тарафи Вазорати саноат ва технологияи нави Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик имрӯз ба шаҳри Кӯлоб 11 мошини ангишт барои мӯътадил нигоҳ доштани нархи ангишт дар давраи зимистон ворид гардид. Ангишти ворид гардида ба шаҳри Кӯлоб 300 тоннаро ташкил медиҳад. Ин ангишт на аз хориҷи кишвар, балки аз конҳои Тоҷикистон оварда шудааст. Сӯхтани онро ҳам ба намоиш гузоштаанд, то сокинон бовар кунанд, ки ангишти пастсифат нест. Мақомот мегӯяд, агар зарурат бошад, ин ибтикорро то фасли гармо идома хоҳад дод. Ангиштсанге ки имрӯз мо овардем аз се кони ҷумҳурия, корхонаи фарии Зиде ва корхонаи шахтаи Фониягноб ва ҷдм Талко Ресурс, ки инҳо ба истихроҷи ангишт имрӯза сар кор мекунанд. Ин бори аввал аст, ки дар Кӯлоб дар як нуқтаи муайян фурӯши ангишт ба роҳ монда шудааст. Мақомот ҳам мегӯяд, ки онҳо талош доранд сокинони минтақаро ба ангишти худӣ таъмин кунанд. То соли пеш ангишти қирғизӣ то 1 сомон арзиш дошт ва сокинон ҳам барои сифати хуб доштан аз он харидорӣ мекарданд. Ангишти конҳои Тоҷикистон ҳам дар бозорҳо аз 40 то 1 сомон арзиш дошт. Ноҳияи Ҷаббор Расулов дар вилояти Суғд макони асосии фурӯши ангишт ба минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. Ҳамасола ба Ҷаббор Расулов дар фасли сармо аз Қирғизистон садҳо тонна ангишт ворид мешуд ва аз он ҷо ба ноҳияҳо мерафт. Вале баъди як муноқишаи хунин дар баҳори имсол дар марзи Тоҷикистони Қирғизистон Бишкек сарҳади худро барои шаҳрвандони Тоҷикистон баст. Нархи ангишт ҳам боло рафт. Аммо мақомот талош дорад бо фиристондани мошинҳои ангишти маҳаллӣ ба минтақаҳо нархи онро мӯътадил нигаҳ дорад. Ва мақомот номи 66 сокини шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Рӯшқалаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро барои хориҷ нашудан аз кишвар ба ихтиёри сарҳадбонон дар гузаргоҳҳои марзӣ супурдааст. Нусхаи рӯйхат бо номи ашхосе, ки ба системаи мамнӯъшудагон ворид шуданд, рӯзи 22 декабр дастраси Радиои Озодӣ гашт. Мақомот онро тавзеҳ надоданд, вале фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Бадахшон мегӯянд, аксари афроде, ки номашон дар рӯйхат ҳаст, дар эътирози рӯзҳои 25 то 28 ноябр ширкат карданд. Бинандагони азиз, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Сипос аз якояки шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабарҳои бештар аз ин дар сомонаи мост. Мулоқоти фардо бо шумо дар барномаи Сархати рӯйдодҳост. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдоратон.